Мегӯянд, ки Суқротро таркондӣ. Астағфируллоҳ, худам ва наздиконамро ҳимоя кардам, вагарна ман қотил нестам. Ман ин корро худам мекардам, вале мунтазири ту будам. Хуш, биё масъалаи худамонро бинем. Як сол барои ман кор мекунӣ. Фармони маро ҳатман иҷро мекунӣ. Не, сӯхтам гӯед. Чӣ хел кор будааст? Корҳои медонистагии худат. Аммо як ҳамкор мегирӣ. Ҳамкор? Бинед, ман танҳо кор мекунам, фаҳмидед? Ҳамкор намехоҳам. Дар ин ҷо қоидаҳоро ман мегузорам, калтакелас. Парво накун. Шиносат аст. Комиссар Унал. Чӣ? Вале дигар комиссар нест. Шумо шӯхӣ доред аз барои Худо. Ман шӯхӣ намекунам, калтакелас. Қарор мебарорам ва амалӣ мекунам. Ту ва Унал гурӯҳи нави кории ман мешавед. Тақдиратон аз якдигар вобаста аст. Ё барои ман кор мекунед, ё ин ки дар маҳбас пусида меравед. Оҳ, машаллоҳ, бисёр хуб кардед. Вале ман бо одаме, ки тӯли умрам аз пасам буд, чӣ хел ҳамкор мешавам? Мебахшед, вай ҳозир дар маҳбас аст. Чӣ хел мекунед? Ман ҳам ҳаминро гуфтанӣ будам. Унал дар маҳбас аст ва ҳамчун ҳамкор ӯро аз маҳбас баровардан кори ту аст. Одамеро, ки ба маҳбас шинондам, боз рафта ӯро наҷот диҳам магар? Фикр мекунам, ин мушкилии хурдро ҳал кардан барои ту мушкил нест. Ҳамкории ҳақиқӣ дар ҳамин хел ҳолат муайян мешавад. Шумо ҷиддӣ мегӯед? Аввалин вазифае, ки ба ту медиҳам, ҳамин аст. Комиссар Уналро аз маҳбас мебарорам. Агар ман ӯро наҷот диҳам, ӯ аз куштани ман ҳаргиз даст намекашад. Ту ӯро наҷот бидеҳ. Он тарафашро ба мо гузор. Мо ӯро розӣ мекунем. Чӣ хел розӣ мекунед? Вай умрашро барои дастгир кардану куштани ман гузаронд. Мефаҳмед? Бо ӯ таклифе мекунем, ки рад карда наметавонад. Наҷот доданаш натавонам чӣ? Ин хел бошад, туро низ ба назди ӯ мефиристем. Дар як утоқ ҳамроҳ хурсандона мешинед. Хайрият, ки дар поён чатри яхмосфурӯш будааст, вагарна ҳозир ҷанозаи Мелисро мехондем. Чӣ аврои дар пушташ будааст, ки ба Худо қасам. Э, Сами, ба гапҳоят аҳамият бидеҳ, Худо нишона диҳад. Мелис, ман бароят ғамгинам. Бовар кун, нохост шуд. Зуҳро, дафшав аз болои сарам, дафшав гуфтам. Тамом, ҷонам, биё. Ошно, чӣ кор кунем, а? Оналро наҷот диҳем? Ӯро наҷот медиҳам, аммо аз дасти ӯ худамро чӣ хел наҷот медиҳам? Аз баҳри инашам мегузарем. Ман бо ин девона чӣ хел кор мекунам, а? Зуҳроҷон, ба худ биё, ба Мелис чизе нашудааст, ором бош. Чӣ хел ором шавам, Селина? Қариб буд Мелисро мекуштам. Ё Тамом, Худоё, ҷонам. Ман ин корро чӣ хел кардам, а? Тамом ҷонам, гузашт. Хонум Зуҳро, шумо ҳамроҳи Левен ба амният рафта, дар он ҷо бояд баёнот нависед. Ай, Селен! Ис ҷонам. Левен, ту чиҳо мегӯӣ, а? Кадом баёнотро мегӯӣ ту? Хонум Селен, аз ту эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ба корҳои мо биниятро нахалон. Аа, ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Ман фикр мекардам, ки кори ту фақат аз паси калтакилас давидан аст. Гапзанӣ равин, гапзанӣ дихта равин. Хонум Селен, оз як гапи сахтат мегӯм, ҳафт ҷод мешканам. Яъне ман аз паси кӣ мегардам, намегардам, ба ту фарқ надорад ку. Хонум Селен, инро дар ёдат гир, ман кори давлатиамро ҳаргиз ба ҳаёти шахсиам омехта намекунам. Ҳаёти шахсӣ? О, ҷигарам. Ту чиҳо мегӯӣ? Ҳа? Аз ҳаёти шахсии мо чизе намондааст. Ба номи Худо? Ҳамин хел. Ин хел ки бошад, дастои хонум Зуҳроро зуд бандед, ба амният баред, дар он ҷо гап мезанем. Не, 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 истед, ҷаноби полис, истед. Ба ин кор Зуҳро алоқае надорад. Поям лағжид, ман афтидам, ҳамааш ҳамин. Шайтонӣ накун, хонум Мелис. Тамоми шоҳидон шоҳидӣ доданд, ки хонум Зуҳро шуморо тела дод, шумо аз он боло афтидед. Э, нодуруст диданд онҳо. Ман худам афтидам аз боло, ман медонам. Поям лағжида истода буд, ки Зуҳро хост аз дастам гирад. Ба шиша сахт задам, ба замин афтидам. Шикоят намекунам, ҷаноби полис. Аммо шикоят надорам, мегӯям, э? Шикоят надорад. Майлаш, бигзор гуфтаи Селенҷони ман шавад. Биё, аз ин ҷо меравем. Бо чӣ кор кунем, Селенҷони ман? Дафшав. Гуфтаҳои Мелис дуруст аст? Яъне мо дуруст надидем магар? Яъне нодуруст дидаем. Ҳам Зуҳро Мелисро чаро ба поён мепартофтааст? Шояд дар тиреза калтакеласро дида зада бошад. Ҳамин хел. Шӯхиам ноҷо буд. Сами, сафсатагӯиро бас кун. Илтимос. Мелис, дар ҳақиқат бароят ғамгин ҳастам. Зуҳро, ту аз ман он қадар нафрат дорӣ, ки куштан мехоҳӣ маро. Мелис, бовар кун, нохост шуд. Ҳеҷ худамро идора карда натавонистам. Аз ҳамин сабаб маро бубахш. Бин, Зуҳро, барои маро аз Аҳмад дур карданатон ҳамроҳи бобоям маро ба хориҷа равон кардан хостед. Аммо ман туро барои аз Аҳмад дур кардан ҳатто ба маҳбас равон намекунам. Медонӣ чаро? Чунки ман мисли ту худамро пас намезанам. Агар Аҳмад туро интихоб кунад, ман кордор намешавам. Ишқамро ба қалбам пинҳон карда канор меистам. Фаҳмидӣ? Инҳоро яксо гузор. Афсона нақл накун. Ман худамро пас намезанам, кордор намешавам. Аз ба полис шикоят кардан тарсидӣ? Ман ҳам ба полис шикоят мекунам. Ту чиҳо мегӯӣ? Ҳама ҳолати садамаро пешакӣ нақша кашида будӣ. Ту қасдан ба мошини ман омада задӣ, то маро бикушӣ. Аммо ман надониста кардам. Гапамро бифаҳм. Зуҳро, гум шав аз болои сарам, афтатро набинам, аҷина. Ин хел бошад, Зуҳроҷон, Зуҳроҷон, Селен, ту бо Зуҳро бош, ман аз Мелис меравам, алиш. Шуд, ман бо ӯ ҳастам. Биё, Зуҳроҷон, биё ҷонам. Оҳиста, оҳиста. Мелисҷон, ин саҳар бо пои рост хистагӣ ба фикрам, а? Ана. Селено. Тамом ҷонам, ҳамаш гузашт. Қариб ки мемурд. Бубин, чизе нашудааст. Ҷурғот мондааст. Ошно, чӣ мехӯрем, а? Агар Мелис мешуд, хӯрокҳои болаззат мепухт. Э, кадом Мелис, ту чиҳо мегӯӣ? Зуҳрро мепухт, агар мехост. Уф, ба Худо нафаҳмидам. Бисёр хӯрокҳои аҷоиб бо лаззат омода мекард. Уф, кӣ бошад боз? Лабай, Зуҳро. Зиё, ҳолатам бисёр бад аст. Чӣ шуд? Мелисро аз тиреза ба поён партофтам. Чӣ? Як лаҳза хавотир нашав, аз тиреза партофтам, вале ӯро ҳеҷ чиз нашудааст. Ҳатто дар беморхона нахобидааст, ҳозир ба хона меояд. Мелисҷон, исто як лаҳза, ман худам. Биё. Сами, бо диққат бош. Бо диққат бош, Сами. Оҳиста, оҳиста, Мелис. Биё, ҷони ман, оҳ, ҷонам. Инро чӣ хел кардааст? Чӣ хел кардааст инро? Ба Худо ки ақлам намегирад, намегирад. Нагирад, нагирад, худатонро хаста накунед, чизе нашудааст. Худо нигаҳдораш будааст. Барои ҳамин инро дар гарданаш бастаам. Худоро шукр. Сами, дасташро сахт дор. Ман ба Зуҳро нишон медиҳам, ба Зуҳро нишон медиҳам. Ба вай эркача ман нишон медиҳам, ки куштан чи аст. Бефаросати ҳаром. Сами, маҳкам дор. Бо диққат бош, бо диққат. Модар! Хонум Тулин! Модар ист! Ту духтар девона шудаӣ, бемории рӯҳӣ дорӣ. Чаро ӯро тела додӣ? Нохуд шуд, худамро идора карда натавонистам. Ба ман гапҳои ноҷо гуфт. Чӣ хел гапҳои ноҷо, Зуҳро? Аз барои Худо чӣ қадар гапи ноҷо гуфтааст? Бечораи бечора, ту ҳастӣ. Ман мисли ту дӯст доштаамро мурда фикр карда ба оғӯши дигар мардҳо наменамоям. Ман чашмонам яке сиёҳ шуду чӣ шуданашро нафаҳмидам. Одам магар барои гапи ноҷо гуфтан духтари амакашро аз тиреза мепартояд, Зуҳро? Мепартояд, Зиё, мепартояд. Агар дар бораи обрӯ гап равад, мепартояд, фаҳмидӣ? Ҳисоби мо баробар шуд. Ӯ ҳамаро бо мошинаш зада буд, танҳо ба хотире ки ба мошини ту наздик нашавам. Хост маро кушад. Чӣ? Чӣ? Аз хобат бедор ша, бедор. Дар гӯши фил хобӣ. Мелисро аз даруни мошин кашида наҷот додӣ. Аз куҷо медонӣ? Фикр мекардӣ, ки ин садама аст? Зуҳро, аз ростӣ ба Худо акнун ман аз ту метарсам. Битарс аз ман, Зиё. Махсусан дар мавзӯи Мелис аз ман сахт битарс, фаҳмидӣ? Ҳозир гапро ман сар кардам, а? Мелисро партофтам, гуфтӣ, барои ҳамин занг назадӣ магар? Хуб шуд. Дигар дар ин масъала гап намезанем. Баробар шудем, фаҳмидӣ? Ӯ дар куҷост? Дар куҷост ӯ қотил? Дар куҷост? Ту духтари маро аз тиреза мепартоӣ боза? Ӯро куштан мехостӣ. Қотил! Шавҳарамро куштӣ, бас набуд. Боз аз паси духтарам ҳастӣ, а? Аммо ман медонам, медонам, ки бо ту чӣ кор кунам. Мелис аз пушти ту шикоят накард, аммо ман туро нобуд мекунам. Ту инро хоҳӣ дид, фаҳмидӣ? Ба ман нигоҳ кун. Тасодуфӣ шудааст. Сафсата нагӯ, бояд шод шавӣ, ки Мелис зинда аст. Баръакс ҳамаро ба похизонда истодаӣ. Худоё, тавба! Худо шифо диҳад, апай Мелис. Раҳмат, азизам. Духтарам, Худо шифо диҳад. Садақаҳои додаамон будааст, ки Худо туро ҳифз кард. Худо шифо диҳад. Шумо фикр мекунед, ки гуноҳи Зуҳроро пинҳон мекунам? Ман ба ин иҷозат намедиҳам. Инро хоҳед дид. Бас аст, модар, чизе нест, хубам. Чӣ хел чизе нест, хубам, ҳа? Чӣ хел? Модар, кофист. Акнун ин мавзӯъ инҷо баста шавад, дигар шунида намехоҳам. Эй Мелис, чӣ хел мавзӯъ баста шавад? Намефаҳмам, ҳеҷ чизро намефаҳмам. Ӯ хост, ки туро бикушад. Намефаҳмӣ ту? Ман медонам, ки бо ту чӣ кор кунам. Туро ба маҳбас равон хоҳам кард. Инро хоҳӣ дид. Модар, кофист. Ман ба утоқа меравам. Тамом. Ман медонам, ки бо ту чӣ кор кунам, Зуҳро. Мелис, зебоякам, ширинакам. Ин духтарро дигар идора карда намешавад. Ё Худоё, Зуҳро, ту чӣ кор кардӣ? Рафта Мелисро дидан лозим. Духтар хуб бошад. Оф, Зуҳро, оф, ту чӣ кор карда истодаӣ, а? Хато кардам, ба утоқи Зуҳро даромадам. Эй исто, чӣ хел ман хато кардам? Оф. Чӣ хел зебо хоб мекунӣ, азизам. Дар хобат ҳам зебост. Оф. Зуҳро, туро чунон ёд кардам, ки фаҳмондан наметавонам. Эй, мо кай бароҳат вохӯрда метавонем? Кай бо якдигар вақт мегузаронем? Кай ин хел чашмонамонро пӯшида бар ба бар хоб мекарда бошем? Кай бошад, ки субҳ якҷоя аз хоб бедор шавем. Ин ҳолатҳоро чунон ёд кардам, ки уф, чӣ медонам. Бисёр зебо ҳастӣ, бисёр зебо. Аммо чӣ хел кардӣ? Чаро Мелисро аз тиреза партофтӣ, а? Уф, девона ҳастӣ, чӣ дард дорӣ, а? Чаро ин хел кор мекунӣ? Ҷавоб диҳ, эй духтар. Ҷавоб намедиҳӣ, албатта, рӯи ҷавоб додан надорӣ. Ҳамин хеле? Хайр, ман як рафта Мелисро бубинам. Духтар чӣ хел бошад? Ташвиш шудам. Ин чӣ хел буғзу кина? Чӣ хел ҳисоб баробар кардан? Намефаҳмам. Барои чӣ Мелисро аз тиреза ба поён партофтӣ? Чӣ гап аст? Ист, ишқам. Чӣ гап аст? Ин духтар хоб набуд магар? Рафта меоям. Раҳоям накун. Зуҳраҷон, ба зиёрати бемор меравам. Рафта боз меоям, майлаш? Хайр. Раҳоям накун. Чӣ хел раҳоям накун, Зуҳро? Дастамро сар деҳ. Раҳоям накун. Эй духтар, ист, раҳоям кун. Карим. Раҳоям накун, Карим. Карим гуфтӣ? Карим. Ишқам. Карим ки ҳаст? Ҷонам. Накун. Чӣ гап? Шумо чӣ кор мекунед? Накун. Эй духтар, Карим чӣ кор карда истодааст? Девона? Накун, ту бисёр шӯх будаӣ. Накун. Чӣ гап аст? Ту чӣ кор карда истодаӣ? Дар хобат ба ман хиёнат карда истодаӣ? Ман ҳам туро дӯст медорам, ишқам. Зуҳро, Карим кист? Маро танҳо нагузор, ҷонам. Чаро танҳо нагузорад? Чӣ гап аст, Зуҳро? Ҷавоб деҳ. Ту танҳо ишқи ҳақиқии ман ҳастӣ. Мебӯсам туро. Зуҳро, Карим кист? Эй, ҷавоб деҳ, Карим чӣ кор карда истодааст, Зуҳро? Шуд, тамом. Маро танҳо нагузор. Девона ҳастӣ? Чӣ гап аст? Маро девона накун, Зуҳро. Карим ки аст, мегӯям. Тамом, тамом, накун. Маро танҳо нагузор, Каримҷон, хуб? Ту девона ҳастӣ, Зуҳро. Зуҳро духтарам, бо кӣ гап зада истодаӣ? Накун. Ҳа, ҷонам, дар хобаш гап зада истодааст. Раҳоям наку, Карим. Карим? Оҳ, бисёр хуб. Маълум шуд, ки Зуҳро ба ман дурӯғ намегуфта будааст. Калтаки ласро раҳо кардааст. Офарин, дигареро ёфтааст. Инсони хуб. Ба ту нишон медиҳам, Зуҳро. Ман ҷавоби инро аз ту мепурсам. Номи хуб, бисёр хуб. Бисёр хуб. Ошно, ту Карими Парими, туро яктаги шатта мегирам. Э, Худоё. Карим номи зебо, одами муқаррарӣ. Утоқи Мелис дар куҷо бошад? Мелис, Мелис, ин Сами будааст. Он каллаву шапотиҳое, ки ба ман зада будӣ, ҷавобашро хоҳӣ дод. Калта келаси аблаҳ. Кадом калла? Ту танҳо дар хобат ҷавобашро мепурсӣ, беақл. Нагурез, нагурез, инҷо бия. Санг ҳам нест, санг нест. Худо ҳидоятат кунад. Санг мекобад. Аҷабо, боз инро як каллаи дигар занам чӣ? Не, даф кун инро, сарамро дар бало намонам боз. Чӣ кор мекунӣ ту? Чӣ кор мекунӣ? Ба ман нигоҳ кун. Дар куҷо аст ин утоқи Мелиса? Дӯстат мекунам туро, Калтакилас. Дӯстат мекунам. Ба ин оила нигоҳ кун, ҳама бемор аст. Худ ба худ дар хоб гап мезанад. Бисёр хуб. Ин чӣ хел хона ҳастанд? Ба худо ҳамаашон дар хобашон дар бораи ман суҳбат мекунанд. Худо лаънат кунад, чӣ хел кор аст? Дар куҷо бошад ин Мелиса? دختری بیچاره را به زهرا با چه حال آورده است. اوف، عجبا، دختر را بیدار نکنم من. احمد، احمد در کجا هستی؟ همین جایم میرسم، اینجا. آشنا چیزی نباشد این دختر نامم را گرفت. زهرا باشد کریم میگوید. احمد، تو را بسیار یاد کردم. خود را خسته نکن ملیس، باید استراحت کنی. در این خانه همه خواب دیده ایستاده است، یا اینکه من در خواب هستم، هیچ چیز رو نمیفهمم. زهرا؟ زیو؟ زهرا؟ زیو؟ تو در اتاق ملیس چی کار داشتی؟ هیچ جانم، نادرست نفهم. من اتاق تو رو کافته ایستاده بودم. من چه خیلی نادرست نفهمم؟ در این نصف شب از اتاق دختر برآمدی. باز همون گپ زهرا. زیا، زود به من بگو در آن اتاق چی کار داشتی؟ وای هیچ، برای زیارت تو آمده بودم. گفتم اون رو نیز زیارت کنم، بیمار از ثواب است آخر. زیارت بیمار در این وقت و ساعت؟ تو کی رو فریب میدهی ها؟ زود به من جواب ده، در اتاق ملیس چی کار میکردی؟ این خیل باشد تو هم جواب ده. کریم کیست؟ ها؟ کدام کریمه؟ کدام کریمه؟ این خیل گپ ها رو جواب نمیدی. به من بگو مرا با کریم عوض کرده ایستاده ها؟ خودت در این نصف شب از اتاق ملیس برآمده، باز به من درباره خیانت گپ میزنی. اینجا ایست، سلاح بابایم را گرفته میآیم. ای زهرا، چی ها میگویی؟ سفسطه نگو، کنی اینجا بیا. نگریز. یا خدایا، این چه سلاح باشه. زهرا، این بازیچه نیست، چیکار میکنی؟ ایست زهرا، ایست. این شوخی نداره. نپرانی باز. آخرم شب. زهرا، زهرا نکن میگویم. میکشم تو را. ایست دختر، تو چیکار میکنی؟ تو میکشی مرا. ای ایست، نپران. تو مرا کشتن میخواهی؟ بله، مرده ها خیانت نمیکنند. زیاد نگریز. چی شد؟ چی شد؟ دخترم چی شد؟ چی گپ شد؟ با دوست در آمد. دوست آمده است؟ دوست آمد؟ کی تیر پران؟ من پراندم. خدا جان، دوست آمده بود، پیشش کردم، گریخت. خدایا، این دختر رو ببین، قریب مرا میکشته. البته ملیس رو پرتوف مرا میپراند. بابایش نتوانست، خودش میکشد مرا. این دختر که این خیلی بیاداب شده. Албатта ҳамаш аз пушти ман. Устод мулло, домулло, имом куштан, намурдам. Ҳофизам рафту омад. Инро бинида духтар девона мешавад. Ин ҳаққаш аст. Корҳои беҳуда накун, Калтакилас. Барои наҷоти онан вақти зиёд надорӣ. Инҳо девона ҳастанд, магар 24 соат маро таъқиб мекунанд чӣ? Аз ақл бегона мешавам. Раҳмат. Чойи хуб будааст. Нӯши ҷон, бобоҷон. Зӯҳро, як чизро нафаҳмидам. Ту чаро ба полис хабар надодию силоҳи маро ба даст гирифтӣ? Чунки набираи бобоям ҳастам. Ба полис эҳтиёҷ нест. Ман ӯро он қадар тарсондам, ки дуюмбора ба инҷо намеояд. Чӣ ман ӯро ин қадар тарсондам, ки дуюмбора ба инҷо намеояд? Худоё, худоё. Модар, чеҳраи дӯстро касе дидааст? Ман аз куҷо донам? Надидааст, ҳар ҷо бошад. Ба ин нигоҳ кун. Мисле ки чеҳраашро надида бошад, дурӯғ гуфта истодааст. Ифлос. Мелис, ту акнун дигар бо Калтакиласи бешараф вон намехӯрӣ, ҳамин хел не? Не, вон намехӯрам. Дурӯғгӯи ифлос. Дишаб дар утоқат буд. Зуҳро? Бобоҷон? Ва ифлос туро нороҳат намекунад, ҳамин хел не? Кадом ифлос, бобоҷон? Дар атрофамон он қадар ифлосҳо зиёд ҳастанд, ки якта ифлос аст. Он ҳам Калтакиласи бешараф аст. Бобоҷон, пештар гуфта будам, ку ман ӯро аз ҳаётам берун кардам. Бисёр хуб. Дурӯғгӯйро бин. Чанд рӯз пеш дар соҳили баҳр дар оғӯши якдигар будед ку? Аз пушти вай дузди сохтакор Унал ба маҳбас афтид. Бо диққат бошед. Ӯ одами бисёр хатарнок аст. Зуҳро? Бобоҷон? Карим кист? Карим гуфтед? Карим. Кист? Ман аз ту пурсидам, кист? Карим кист? Каримаш кист? Карим? Ин корро бубин. Духтар дар хобаш Карим гуфта хоб дида истодааст. Мо бошем аз пайи наҷоти Унал ҳастем. Ин чӣ хел ҳаёт аст, нафаҳмидам. Кай бо мо шиносаш мекунӣ? Ман Каримро намешиносам. О, туе чӣ хел аз мо пинҳон мекунӣ, а? Бубахшед. Ин Тургут ҳам нопайдо шуд, мисле ки замин кафидасту ӯ даромадааст. Хайр, ман меравам. Нӯши ҷонатон. Саломат бошед, ташаккур. Самӣ, Карим ки аст? Ба худо ман намедонам. Бояд аз ту пурсем. Шеф, ман меравам. Дар кор во мехӯрем, ту боздид. Хуб, кор кун. Гарданат чӣ хел шуд? Ба ту чӣ? Гуфта будӣ дигар бо ӯ во намехӯрам. Дурӯғгӯй? Чиҳо мегӯӣ ту? Кадом вохӯрӣ? Ба ман дигар дурӯғ нагӯй. Не, ман дигар бо Зиё во намехӯрам. Барои хубии ту аз ӯ даст мекашам. Кори наметавонистаи туро ман кардам. Ин хел бошад, дар утоқи ту дишаб чӣ кор мекард, аҷабо? Аҳмад дишаб дар утоқи ман буд? Аниқ ин девона шаб ӯро тир парондааст. Ту чӣ гуфтан мехоҳӣ? Маро абла фикр накун, фаҳмидӣ? Вақте ки ӯ аз утоқат мебаромад, дидам. Оҳ, ҷони ман, яъне барои дидани ман омадааст, аммо дилаш нашудааст, ки маро бедор кунад. Туро аблаҳ фикр намекунам. Бе ин ҳам ту аблаҳ ҳастӣ. Дар утоқи ту чӣ кор дошт, ба ту мегӯям. Ба ту чӣ? Ба ту чӣ? Чизе аст байни ману Аҳмад аст. Ба ту чӣ? Маро бин. Ҳозир ман туро. Эй, чӣ кор мекунед боз инҷо? Боз во мехӯрем. Во мехӯрем, ҷонам. Дар куҷое ки хоҳӣ, кае ки хоҳӣ. Ба худо ки ин духтар маро девона мекунад охира. Уф, шин ҷонам, шин. Нагузоштам ки субҳона кунем. Шин, модар. Сардорам? Марказ, калтакеласро дар макони хунолуд диданд. Кофту кобро идома диҳед, тамом. Ин марда хуб ҳастӣ? Унал? Калтакелас ниқоб дорад, марказ. Ман ба макони ҳодиса меравам, тамом. Дақиқа пас дар он ҷо мерасам, марказ. Фаҳмо шуд, тамом. Паланг як, харгӯш 16, пингвин 28, алоқа тамом. Пингвин? Сардорам, пингвин? Чӣ хел пингвин? Ба худо, сардорам, шумо девона шудед. Худатонро ба даст бигиред, сардорам. Таслим шав, калтакелас. Боз аз ман мегурезӣ, а? Аз ман роҳи гурез надорӣ, бешараф. Ана бигир. Мепаронам, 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 мепаронам. Рафиқ сардорам, илтимос, маро напаронед. Хоҳиш мекунам, тамом, тамом. Аз 100 гулам як гулам нашукуфта аст, рафиқ сардорам. Дари маро кушед, ман аз ҳафта аз болоят ба сардор шикоят мекунам. Беақл ҳастин, беақл. Ошно, мо инҷо чӣ хел медароем? Инҷоро мисли қалъа муҳофизат мекунанд. Ё худоё, чӣ хел мешавад? Барои онам шуда ҳаёти худамро маҳв мекунам. Зуҳро ва Карим? Оҳ, Зуҳро, оҳ, Зуҳро, чӣ хел ин корро кардӣ? Номи ту чист? Зоғ. Зоғи сиёҳ. Сардорам, ақлашон хӯрдааст. Магар намебинӣ, мудир? Ҳоло дар куҷоӣ? Дар куҷо ҳастам? Дар баҳр ҳастам. Намебинӣ, шиноварӣ дорам. Ин касро мешиносӣ? Баем, лелен, лелен. Пештар биё. Ина, ина. Ин вай аст, вай. Ҷондори баҳрӣ аст ку, харчанги айнакдор. Сардорам, чӣ хел харчанги айнакдор? Вақтҳои охир ҳаво хунук кардааст, ҳамин хел не? Ҳозир тобистон аст, яъне баҳр бояд гарм бошад. Чӣ қадар хунук аст, бисёр аҷоиб. Пойтахти Туркия куҷост? Чӣ шӯхӣ мекунед шумо? Байбурт аст. Муҳтарам мудир, сардорам ақлашо хӯрдааст, ба худо ӯ девона шудааст, дилам ба ӯ месӯзад. Акнун чӣ кор мекунем? Ҳозир чӣ кор карда истодаӣ? Рақсида истодам. Намебинед магар биринҷ тоза дорам. Шӯхӣ буд, шӯхӣ кардам духтур. Қариб ки соз шудааст. Реги соҳилро ҳисоб карда истодам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 42 то. Таъсири сахт дидааст. Бояд ҷаноби Юнанро ба беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ барем. Баъд аз ташхис онҳо хулосаи лозимаро мебароранд. Илтимос ҷаноби мудир, ба ман гӯед сардори ман шифо меёбад ё не? Илтимос ба ман гӯед. Тамом Левен, бас аст. Ин қадар воҳима накун. Ҷои девонаҳо дар ин ҷо нест, дар девонахона аст. Сардорам парво накунед, ман шуморо ҳаргиз танҳо намегузорам. Папи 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 пиё. Оз ман меоям. Зуҳро, ин корро ту бо ман чӣ хел кардӣ, а? Ту ӯро мешиносӣ, Зуҳро? Бори аввал аст ки мебинам, Карим. Узри зиёд, инҷо хатогие шудааст. Маъзарат, шумо роҳро идома диҳед. Хушбахт шавед. Марҳамат. Инро бубин, ба чӣ ҳол гирифтор шудем. Ман чӣ кор кардӣ, анту Зуҳро? Ҳисобашро аз ту хоҳем гирифт. Инҷо чӣ кор дорӣ ту, ҳа? Ту калтакелас набудӣ, Аҳмад Шимшек будӣ ку? Чӣ ҳоло ҳам аз пушти Зуҳро мегардӣ? Е абла, Зуҳро амонати бародарам аст, фаҳмидӣ? Ӯро соҳибӣ мекунам. Дар атрофаш набинам туро, вагарна аҳволатро бад мекунам. Зуҳро! Ҳа, шарманда? Чӣ? Инҷо чӣ кор дорӣ? Боз мехоҳе ки паронамад? Инро яксу гузор. Карим кист? Ки ки? Карим, Карим кист? Карим. Карим? Кадом Карим? Ту чиҳо мегӯӣ? Ҳама аз ман Карим мепурсад. Кӣ бошад? Зуҳро, баҳона накун. Карим кист мегӯям. Ман Карим гуфтани шахсро намешиносам, вале ту Мелис гуфтани шахсро мешиносӣ. Ё худои меҳрубонам, боз Мелис, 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 дилгир шудам. Эй, охирин бор мепурсам, Зуҳро, Карим кист? На, мешиносам. Гапро намефаҳмӣ. Уф. Салом, Зуҳро, ман Карим ҳастам. Карим гуфтӣ? Карим ту ҳастӣ? Як шатат занам, чӣ мегӯӣ? Исто, ту чӣ кор мекунӣ? Девона шудаӣ? Бешараф! Аз болоят ба полис шикоят мекунам. Ба куҷое ки мехоҳӣ шикоят кун. Ҳоло ист. Ҷаноби Карим, ту чӣ қадар одами бетарбия ҳастӣ? Ё низорат об барад. Бетарбия. Ҷаноби Карим, ту чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор кардам? Чаро муштариамро задӣ? Девона ҳастӣ магар? Чӣ кор кардам? Ҳам хиёнат мекунӣ, ҳам мехоҳӣ узр. Чӣ кор кунам? Чӣ кор кардам? Хиёнат кардӣ. Маро гӯш кун, Зиё. Гуфтаатро гӯшат мешунавад. Маҷбур накун ки туро паронам. Хуб, дар хобат Карим Карим мегуфтӣ, вай кист? Ба инаш чӣ мегӯӣ? Оҳ, дӯст доштаи ширини ман, ту онро мегӯӣ? Дар хобам хостам туро ба худ ҷалб кунам. Дар хобат хостӣ маро ба худат ҷалб кунӣ? Бале, ҳамаш аз пушти ин беақли милис аст. Асабҳоямро хароб кард. Абла, акнун дар хобам номи ҳар киро мегирам. Ту мехоҳӣ ки ман ба ин гуфтаҳоят бовар кунам? Хоҳӣ бовар кун, нахоҳӣ не. Фаҳмидӣ? Зуҳро ҷон, ҳоли Карим бадтар шудааст. Карим? Як Карими дигар ҳам ҳаст? Ин чӣ гап аст, худоё? Ин кист Карим? Ишқам, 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 ана ишқи ман Карим, ишқи ман, ишқи ман, инҷо биё, инҷо биё. Ой, мегазад маро. Ҷони ман, ширини ман, асали ман қанд. Яъне чӣ? Ой, ширин. Ман Карим кист мегӯям, ту бошӣ тутиро. Ҳамин аст Карим? Бале, шинос кунам? Ишқам Карим. Карим ин ишқи дигари ман Зиё аст. Ишқам, ишқам. Ту чӣ гуфта истодаӣ, а? Кани инҷо биё. Ту киро ишқам мегӯӣ? Маро. Ба ин тараф гард. Ту чӣ ғурғур мекунӣ? Дар хобат Карим гуфта инро мегуфтӣ? Ман ба ҳамин тути рашк карда будам? Доро дӯстдоштаи ман аст. Ту чӣ мегӯӣ? Кадом дӯст дошта? Дӯст доштаам нагӯ ки ба худо парҳоятро мекинам, беполу пар мемонӣ. Чӣ кор кардӣ ту, Зиё? Ишқи ман. Унал, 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 мараби унал, унал, унал ҷон. Расидем. Ба куҷо? Ба Байбурт нарасидем. Байбурт мегӯяде. Ба худо ки сардорам ақлашро гум кардааст, девона шудааст. Хайр, шумо ӯро гирифта баред. Ман ба амният меравам, корам бисёр зиёд аст. Баъд ӯро ман рафта насиб хабар мегирам. Акай Унал, ба Байбурт нарасидем. Худо хоҳад баъди ду истгоҳ мерасем. Тамом? Ҷаноби ронанда, баъди ду истгоҳ дар Байбурт нигоҳ дорем. Равед. Сардорам ба ронанда гӯяд, ӯ шуморо мефарорад. Иншоалло ки балони мошиншон намекафа. Сардорам, ин қадар мушкил будааст. Истгоҳи Байбурт. Ба Байбурт расидем. Чӣ қадар либосҳои зебо пӯшониданд маро, чӣ қадар зебо. Онҳоро фиреб кардам. Аз ин ҷо гурехтан хеле осон аст. Калтакелас мунтазирам шав, меоям. Зуҳро, ин хоби дидаат ҳоло ҳам дар фикрам аст. Ғайр аз ин, ман ба тутият бовар накардам. Бин, ҳоло ҳам нагуфтӣ ки ин Карим ки аст. Ҷони ширини ман ба ман рашк мебарад. Зиё, ҳамаи муштариҳоямро бизан берун, вале ба ман рашк кун. Сафсата нагӯ, Зуҳро, чаро рашк мекардам? Чӣ? Чӣ? Дишаб қариб маро мекуштӣ. Ту ба ман рашк надорӣ? Ба Мелис рашк дорӣ? Мелис, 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 бас аст. Кадом Мелис? Мелисро аз ин ҷо ба поён тела додӣ, афтид, шикоят мекард, дар маҳбас пусида мерафтӣ. Ғайр аз ин духтар, ту ба ӯ чӣ кор дорӣ охир? Чӣ мехоҳӣ аз ӯ? Раҳояш кун дигар охир. Ту Мелисро пуштибонӣ мекунӣ. Ошно аз назди тиреза дур ист, вагарна мисле ки Мелисро партофт, то ҳам парвоз мекунӣ. Не ҷонам, ту чиҳо мегӯӣ? Ман чаро Мелисро пуштибонӣ мекардам? Ин хел нест, пуштӣ намегирам. Хуб, биё ҷонам, қаҳваатро нӯш. Туро ба андозаи чашм дӯст медорам. Медонӣ чаро? Ба он хотир ки чашм хурд аст, вале метавон ба он дунёро дид. Бону, фаҳмидӣ ки ман туро ба андозаи дунё дӯст медорам. Аё бону, ба дарди ишқи ман даъво туи бону, туи бону. Дили манро кунад ором рӯи бону, бӯи бону. Дар ин олам ҳама духтар кунад шавҳар, кунад шавҳар. Шавад канъони девона шӯи бону, шӯи бону. Ака Канон, айб нест магар шеъри навиштаи маро ба муаллимаи бону шумо хонда истодаед? Ту чӣ мегӯӣ? Шеъри ошиқӣ барои ишқ аст, ба ту чӣ лозим? Рост гуфтӣ ака, вай ошиқиро намефаҳмад. Ошиқӣ барои ману ҳамсарам мезебад. Эррав гум шав, гӯсфанд, магар ҳамсари ту туро тарк накарда буд? Аламо бедор кардӣ ака. Ҷаноби Канъон? Намедонистам, ки шумо рақсро дӯст медоред. Дӯст медорам, аммо барои чунин чорабиниҳо рафтан нафаре ҳамроҳ доштан дар кор аст. Ҳамроҳ гуфтед? Майлаш, ман бояд ба дарс дароям. Рӯзатон ба хайр. Дарсҳои хуб. Инҷа биёед. Лабай, шеф. Маро гӯш кунед. Паго озмуни рақс баргузор мекунем. Ҳама чизро омода кунед. Хеле озмуни рақс? Ин рақсаш аз куҷо баромад буд? Ба ту чӣ, гӯсфанд? Гуфтаамро кунед. Шавкат, имрӯз ман бисёр хушҳол ҳастам. Як қаҳваи хуб биёр, майлаш? Дам. Бароят қаҳвае омода мекунам, ки нӯшида мемурӣ. Санам, бегоҳ тамошо меравем? Чӣ хеле ки ман хоҳиш надорам. Бале, Канъони девона, ҳаёти зебои ту имрӯз сари фарзанд меравад бо нӯшидани анин. Иншаалло, имрӯз инро менӯшӣ, ҳаёти Шавкат зебо мешавад. Касе ки Бонуро аз Шавкат ҷудо мекунад, ҳоло аз модараш таваллуд нашудааст. Бону ва Шавкат меёбанд баракат. Девона буданамро бовар карданд. Аз ин ҷо гурехтанам лозим. Бояд аз ин ҷо гурезам. Албатта мегурезам. Мисли кӯдакистон аст. Ман коре мекунам, ки ҳатман гурезам. Ту ҳамон комиссаре, ки аз қонун мегурезад, нестӣ магар? Ту домуллои девона нестӣ магар? Ман девона нестам, имоми ҳақиқиям. Девона анавай сохтакор аст. Ту гурехта будӣ ку? Ба хайр, аз ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ин ҷо меҳмонхона аст. Меҳмонхона аст? Ваҳ, ваҳ, ин ҳам девона шудааст. Ва худо ҳайф шуд. Худо шифо диҳад. Меҳмонхонаи панҷситорадор. Бечора. Биё. Бифармоед, Хаста директор. набошед, ҷаноби Канъон. Ман шунидам, шумо озмуни рақс эълон кардаед. Бале, бале, паго озмуни рақси дукаса аст. Ҳама иштирок мекунанд, ҳама, чӣ устод бошад, чӣ шогирд. Аз ҳар синф камаш се ҷуфт бояд иштирок кунад. Ҳама тарафа омодагӣ бинед. Ғайр аз ин, ман ва хонум Бону аъзои жюрӣ мешавем. Дар ягон макони хуб ҷой омода кунед. Масрафашро ғам нахӯр. Хасисӣ накунӣ, боз хароҷоташ аз ҳисоби ман. Гап нест, оғои Канъон. Ин раҳмати калон, акаи мудир, ки дари Шавкатро кушодед. Акаи Канъонҷон. Э, биё, биё. Омадам, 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 акаҷон. Инро нӯшида роҳат ку, акаҷон. Акаи Канъон, нӯши ҷонат, дидорро ба қиёмат. Э, Шавкат. Лабай, ака. Ту дар ин ҷо чӣ андохтӣ, ҳа? Болаззат шудааст, мошалло. Медони, ака, чӣ андохтум? Камтар марги муш. Э, ин бояд мемурд ку. Камтар пас номаи аъмолот маҳкам мешавад, аз ин дунё меравӣ, девона. На, оши ҷонат шава, акаҷон. Худо пирамаргат кунад. Шавкат, чӣ хел ин қаҳваро омода кардаи, аҷоиб шуд. Нӯши ҷону дакаҷон, ин бадбахта бин, марги муш маъқул шида. Баъди 8 дақиқа худо хоҳад ҷанозата мехонем. Чӣ ба намемурад? Э мардак, бумбур. Гӯш кун, Шавкат. Лабай, улю ҳазрат. Намедонам инро чӣ хел омода кардаӣ, аммо аз ин пас қаҳваи маро ана ҳамин хел омода кун. Айнан ҳамин хел. Беҳтарин аст. Бачат моро девонадор, ин намурде. Ҳама хел дар қавал ҳар вақт марги муш андохтан гирмо кард. Не? Метавонӣ рави, Шавкат. Дастат дардро набинад. Майлаш, ака. Ман дар ошхонаям. Яке мурдӣ занг бизан, мо дар хизматем. Чиро намемурӣ ин? Хеле бомазза. Ин комиссари девона чӣ фикр дорад? Аҷабо. Ту гапа намебарӣ, девона. Шоҳам, шоҳам, ба ман нигоҳ кун. Э шоҳам, 2 дақиқа ист, фаҳмидам. Ё худоё, тавба кардам. Ту ба куҷо нигоҳ дорӣ? Ту чӣ нақша дорӣ? Кани ба ман бигӯ. Ба ман бигӯ, гуфтам, ту ба куҷо нигоҳ дорӣ? Шуд. 10 ҷамъи 10 баробари 21 мешавад. Фаҳмидӣ? Тамом, тамом. Ту математик будаӣ. Ба куҷо мегурезад? Байни ману озодӣ танҳо ин дар аст. Аввал аз ин либосҳо бояд халос шавам. Дар падари фурӯшанда налат, ин марги муш срокш гузаштагӣ буд чӣ? Э, барои чӣ намурд? Ҳеҷ хеле марги муша одама намекушад. Иншоалло заҳролуд намешам. Ин какао айку? Ин мушҳоро ба какао мекушам. Шавкат. Ҳа? Шавкат, барои ман як хот-дог омода кун. Бародар, инҷа биёяд чӣ пурсум та? Ҳамин мушҳоро ба какао мекушанд? Чӣ алоқа дорад? Халтаи марги муша чашидам, маззаш какао ай. Э, рав даф шав, Шавкат, ман андохтам. Чиро андохтӣ? Абла, дар халтаи заҳри муш какаоро ман андохтам. Чӣ? Абла, Канъонро заҳролуд кардан мехостӣ. Ё наизора табарат. Фу, э рӯи ту бори рафиқ сиё. Э рӯи ту бори рафиқи номард сиё. Дар 40 сол як бор гуфтем одам бикушем. Дар 40 сол гуфтем як бор одам бикушем, ту бадбахт бошӣ, ҳамаи корро маҳв кардӣ. Сафсата нагӯ, ходокро биде. Э, бира гум шавай пешум, ягон ходок покдок нест. Даф шавай пешум. Гум шав. Ё худоё, корашро бубин, ба рӯям какао пошид. Ё чато. Э, ҳамин какао заҳри баданат шава, бира гум шавай пешум. Ба ягон қарор омадӣ? Вақти зиёд надорӣ, мунтазир намешавам. Э, мо дар ин ҷо суратҳои рақсро мечаспонем, дар он ҷо ҳамроҳи ман кӣ мерақсад? Ҳамроҳ надорам гуфта чӣ қадар гап мезанӣ? Э, бадбахт, гӯё ки ҳамроҳи ту ягон кас мерақсад. Ман ҳам надорам, вале эҳтимол аст ки пайдо кунам. Манам то ин вақт тахмин карда будам ки ягон кас ҳамроҳи ман мерақсад. Тахмин кардӣ? Чӣ шуд? Тарк кард туро? Ин манам, ин ту. Э, кубте варақа, чай даҷа? Хайр, бачаҳо, ин ҷо чӣ гап аст? Акай Канон озмуни рақс барпо мекунад. Озмуни рақс гуфтӣ? Ҳа, рақси ду каса. Яъне чӣ хел? Устод, шумо бо кӣ рақс мекарда бошед? Аҷабо, бо кӣ мерақсида бошад? Бо апаи Зуҳро ё бо апаи Мелис? Агар устод бо Зуҳро бирақсад, маълум мешавад, ки ӯро дӯст медорад. Хайр шуд, ба синфатон равед. Равед. Сенам, дар ин озмуни рақс якҷоя мерақсем? Вай, чӣ хеле ки ман хоҳиш надорам. Ҳам ман хуб рақсида наметавонам охир. Гӯё ки ман бениҳоят рақси хуб карда метавонам. Ман ҳам рақсида наметавонам. Тамом, дигар эътироз накун, рафтем. Ҷавоби ташхисҳои маҳкум Унал баромад. Саломатии бемор хуб аст, ақлаш дар ҷояш аст, ягон хел мушкилии рӯҳия надорад. Бисёр маълумоти муҳим додед ба мо. Ташаккури зиёд, ҷаноби духтур. Э, ту гуфтӣ ба ман телефони айфон мехарӣ, куҷо буд телефонат? Худоя, тавба кардам, о бародар, шуд, тамом. Куҷо шуд телефони айфонат? Рав аз ин ҷо, безор кардӣ. Домулло, ба касе нагӯ. Ман ба куҷо? Ман одами аҳли динам, дурӯғ гуфтан наметавонам. Э, хомӯш боше, ман меравам. Рафтам. Мегурезад, комиссари девона мегурезад. Духтурҳо, муҳофизон, ӯро дастгир кунед. Мегурезад комиссар, комиссари девона мегурезад. Ҳайф шуд, ба худо ки ҳайф шуд. Сардарамро бибин, ба чӣ ҳол гирифтор шудааст. Рафтем ӯро зиёрат кунем. Абла, дар ҳама ҷо мисли худи пешхош ҳастӣ. Мегурезад, ӯро дастгир кунед, бачаҳо, зуд бошед. Ӯро бин, мегурезад. Комиссари девона мегурезад. Ман ҳам гурезам, чӣ? Мегурезам. Инҷо биё, хабаркаши лаънатӣ, саратро мекафонам. Гурез! Сардорам, исте! Сардорам, хоҳиш мекунам, исте! Акавнат бес, ба худо ки туфлё кандан! Як дақиқа, ба он тараф. Ором шав, сардарам, ба худо ором шав, ки ягон номаъқулӣ накун, ки мепаронам. Хоҳиш мекунам, сардарам. Кунед, аблаҳо, раҳоям кунед. Кани бачаҳоро доред. Сардарам, акнун меравем. Туро мекушам, туро мекушам, абла. Дамта биги, ҳайвон. Вақт нашуд, ки ба Милис занг зада худо шифо диҳад гӯям. Мелис, худо шифо диҳад, ба зиёратат омада будам, аммо Медонам, Аҳмад, парво накун, хубам. Медонӣ? Аз куҷо медонӣ? Зуҳро гуфт. Ҳамин хел. Аз болои Зуҳро шикоят накардӣ, миннатдор ҳастам. Туро ғамгин накунам гуфтам. Медонистам, бароят бисёр муҳим аст. Худо шифо диҳад, Мелис. Дар кӯтоҳтарин муддат мехоҳам туро бубинам. Аҳмад, ин имкон надорад, хатарнок аст. Ғайр аз ин, Ман қавл додам, ки дигар во намехӯрем. Бояд хомӯш кунам. Худатро эҳтиёт кун. Мелис, бо кӣ гап мезадӣ? Ба ту чӣ? Зиё буд. Ба ту чӣ ки бо кӣ гап задам охир? Ҳа, агар бисёр хавотир бошӣ, бидон ки ман бо Зиё Миё коре надорам. Салом. Салом, Сенанҷон, хуш омадӣ. Хуш бошед. Биёшин. Чӣ гапу хабар? Ҳеҷ, ҳамон хел. Ту чӣ хел ҳастӣ? Ман ҳам хубам. Ин чи аст? Пагоҳ дар мактаб озмуни рақс мешавад. Усулҳо ва тарзи омӯхтани рақси дукаса ва якка. Устодон низ иштирок мекунанд дар он ҷо? Бале. Ин хел бошад, ман бо Зиё мерақсам дар он ҷо. Гӯё рақс карда метавонад. Аниқ мо ғолиб мешавем. Бо ҳамон рақсҳоят мерақсӣ? Чизе гуфту? Серанҷон, ман инро мегирам. Майлаш. Хайр, ман ҳам рафта либосҳоямро иваз кунам. Лабай. Алло, ҳаётам, пагоҳ ғолиб мо мешавем. Чӣ мегӯӣ, Зуҳро? Чӣ хел ғолиб? Ту бо каси дигар рақсидан мехоҳӣ, Зиё? Чӣ мегӯӣ ту? Чӣ хел рақсидан? Дар куҷо? Зиё, маро гӯш кун. Аз ростӣ ман туро мекушам. Беина ҳам туро набахшидам. Ё ин ки ту аз ман пинҳон мекардӣ, ки пагоҳ дар мактаб озмуни рақс аст? Чаро пинҳон мекардам, Зуҳро? Ин хел бошад, ман ҳамроҳи ту мерақсам, фаҳмидӣ? Зуҳро, корам бисёр аст. Ягон вақти дигар дар озмун иштирок кунем намешавад. Чӣ кор дорӣ, ҷонам аҷабо? Зуҳро, дафтарҳои кори санҷишии шогирдонро тафтиш дорам. Баҳояшон паст аст. Намедонам чӣ кор. Коратро осон кун, ҳамаашонро 5 бимон, тамом, корат осон мешавад. Зуҳро. Зиё, аз ростӣ ман туро мекушам. Фаҳмидӣ? Пагоҳ дар он озмун ширкат карда ҷои аввалро мегирем. Ҳамин қадар. Тамом. Бай бай. Оф, Зуҳро, гӯё ки ман бо ту рақсидан намехоста бошам, аммо оналро гурезонидан лозим. Оф, девона мешавам. Валлоҳ девона мешавам. Биллоҳ девона мешавам. Инаш боз кӣ бошад? Бетул, ту ҳастӣ? Ака, туро ёд кардам омадам. Хуб кардӣ. Биё, биё, даро, биё. Инҳо чианд, ака? Вай, Зуҳро инҷо буд. Як кори нав гирифтааст. Дар болои расмҳояш каме кор кард. Таъҷилан баромада рафт. Ман ҷамъ карда будам, ки ту омадӣ. Зуҳро инҷо буд, яъне? Ҳа, инҷо буд. Ё худоё, баъзе чизҳо гирифтам. Акаву хоҳар ягон чиз пухта хӯрем гуфтам. Майлаш? Майлаш, майлаш. Ту рафта омода кун. Майлаш. Ман инҳоро ҷамъ мекунам. Сардорам, ин хел ҳаракатҳои девонагӣ магар ба шумо мезебад? Ба ҳиссиёти ман бозӣ накунед. Сарат банкаи тамат ворид дам кардагӣ, магар шумо намедонед, ки ман барои шумо чӣ қадар ғам мехӯрам? Ман туро аввал калта келасро мекушам. Навбат ба ту мерасад, худатро эҳтиёт кун. Сағираме, девонагӣ нака, кайнол, девонагӣ нака. Хеле гап наза, хатиба хеле гап наза. Биё бигира, ки девона шид. Аз паси ман наоед. Ман имом ҳастам. Дав шавед, равед. Ман имомам, имом. Имоми ҳақиқӣ. Ё Худоё, намефаҳмед шумо магар? Дав шавед, ман имом ҳастам. Ман девона нестам. Имомам, имоми ҳақиқӣ. Эй мардум, дав шавед. Раҳоям кунед мегӯям, раҳоям кунед мегӯям. Худоё, магар шумо намефаҳмед? Дав шавед аз инҷо, дав шавед. Ё Худои меҳрубонам, чаро ин одамон намефаҳманд? Эй, равед, равед мегӯям. О, шумо намефаҳмед? А? Ман девона нестам. О, шумо чӣ кор мекунед? Истед, истед. О, шумо намефаҳмед. Ман имомам, имоми ҳақиқиям. بکسیاری حقیقیم. بفهمی؟ بکسیاری حقیقی منم. تایسون، دیدی؟ این من چمپیونی چند جهانم. حقیقیم. بکسیاری حقیقیم. من بکسیاری حقیقیم. بکسیاری حقیقیم من. چرا نمیفهمید؟ من بکسیاری حقیقیم. چرا نمیفهمید؟ با диққат бош, азизам, оҳиста. Ман ҳам бо ту меравам. Э, не, модар, не, лозим нест. Ба назди духтур барои муолиҷа меравам. Шояд ҷонам халос шавад аз ин гарданбанд. Мелис, ҳоло барвақт нест, нагир инро, муниста. Ай, модар, хайр, то боздид. Ай, не, не, намехоҳам ки танҳо равӣ, ман ҳам бо ту меравам. Модар, каме танҳоям гузор, илтимос, каме ҳаво гирам, дилгир шудам аз ҳавои хона. Майлаш, майлаш, аммо бо диққат бош, духтарам. Калтакела чӣ кор карда истодааст? Барои наҷот додани Унал омода мешавад, ҷаноб. Хуб, барои ирсоли бор ҳамаи тадбирҳоро гирифтед? Бале, ҷаноб, гирифтем. Ҷанговар пайдо шуд. Медонӣ ки нисбати маводи мухаддир чӣ хел рафтор мекунад. Ҳатман ягон коре мекунад. Агар ояд, мо ӯро интизор мешавем. Як гурӯҳи махсус барои омадани ҷанговар дар он ҷо интизор мешавад. Бо диққат бошед. Ҳар касе ки ҷанговарро оддӣ шумурд, ӯ мурда рафт. Аз ин ҳам ҷонам халос нашуд охир. Зуҳрои аблаҳ чӣ мегӯяд? Ба озмуни рақс мерафтааст. Иншоаллоҳ меафтад, ягон ҷояш мешканад. Ташаккур гӯям. Ҳамин буд омодагият. Чанд миллион доллар маводи мухаддирро оташ зада барбод дод. Ба ту гуфта будам, ки ҷанговарро оддӣ нашуморед. Кор ро бибин. Нақшҳоямон иваз шуданд, ҷаноби Янал. Ту дар дохил ҳастӣ, ман дар берун. Аммо чӣ фоида? Ҳоло ҳам роҳат накардам. Боз барои наҷоти ин ҷаноб омадам. Ё Худоё! Алло, Сенан? Ҳозир ба ту як суроға мефиристам. Зуд ба он ҷо биё. Вагарна медонӣ чӣ кор мекунам. Ҷаноби Юнал, туро зиёрат омадам. Ба зиёрати ман? Ҳале бошад. کردی جناب اونم؟ چه که شنیدم جزای حجرگی گرفته ای. تو در اینجا چیکار میکنی؟ میکشم. آرام باش نه. باور نمیکنی و به خدا که برای نجات دادنی تو آمدم.